улетает. ассалому алайкум, гулдухтарони зебо, тамошобинони азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. духтаро, имрӯз тасмим гирифтам ки эфир мекунам, гарчанде ҳавои мо ҳавои боронӣ, дар берун эфир карда истодам барои шумо. духтарои азиз, дина ман заказома аз оце рафта овардам. барои худам линейкаи набори абсолют харидорӣ кардам духтаро ва дина истифода бурдам. беҳад духтарои азиз писандам омад ва барои шумо чӣ гуфтаниям оиди ҳамин набор. онҳое ки аз рехтани мӯй, аз перхатҳои мӯйҳои сар азият мекашанд, марҳамат, аз ҳамин линейка духтаро харидорӣ кунед. беҳтарин шампунё аст, беҳтарин набор аст. ва ногуфта намонам ки духтаро, вақте ки шумо танҳо шампуня харидорӣ мекунед, результати хоҳишдоштатона намегиред духтарои азиз. ба хотири ҳамин полностью набор харидорӣ кунед. баъдан духтаро, ана инҷо барои аминка аз сайти яке аз духтарои командам сару либос заказ кардам духтаро. силкаи группашона дар ҳамин якум комментария мемонам. силкаи группаи ҳамин сару либосашона дар якум комментария закреплено мекунам. марҳамат, дар омада заказ кунед. бовар кунед духтаро, беҳад либосо писандам омад. ана ин куртача ҳамиқа материали форами шинами бароҳат ки аҷоибот. ана ин костюмчикам барои хона пӯшидан харидорӣ кардам. нархҳояшонам нархҳои дастрас духтарои азиз. онҳое ки ба эфири мо пайваст шудагӣ ҳастанд, марҳамат, лайка пахш кунед духтаро, ман бинам ки чанд нафар ҳастанд. баъдан духтарои азиз, шампуни абсолют духтаро аз асоси гиёҳҳо, растаниҳои шифобахш сохта шудагӣ. ба хотири ҳамин аз рехтани мӯй беҳад фоида дорад. Настя, открой шампунь, покажем. Да, вот так вот открой. ина духтарако шампунь. ина дидед? шампуни беҳтарин. барои заказ нависед. онҳое ки анами полностью набора харидорӣ мекунанд, барояшон ҳам скидка мекунам ва ҳам тӯҳфа равон мекунам. нархи набор 3100 рублей, масла 900 рублей, ҳамагӣ 4000 рублей мешавад. полностью набор. марҳамат духтаро, барои заказ нависед. ва духтаро, имрӯз мехостам оиди кори ширкати атомӣ ҳамроҳи шумо суҳбат кунам духтаро. онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфус номнавис нестанд, марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран нависед. дар рӯи экран рақамҳои духтарои командаи ман аст. бо лидерҳои беҳтарин духтаро ман ҳамкорӣ мекунам. марҳамат, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. Поверни сюда цветок, Настя. И с того телефона перезвони бабушке, она что-то мне звонила. Роман ҳозир. дина духтаро, набора истифода бурдам, беҳад писандам омад. барои ҳамин барои ҳаматон тавсия медиҳам. баъди занҳо баъди таваллуд кардан ё ки ягон стресса аз сар мегузаронанд, мӯйҳои сарашон мерезад, ё ки аз сабаби оби хлоркаш зиёд, ё ки умуман шампуни беҳтарин аст духтаро, беҳад фоида дорад. ассалому алайкум апаҷон ибодатхон. ва алайкум салом шаҳноза. барои шумо пешравӣ. раҳмат барои шумо низ духтаро. ина духтаро, ба саношкачаи аминкаи аз наздик нишон медиҳам. аҷоибот. имрӯз агарота тоза карда истода будем қати духтаро. ман гуфтам биё эфир бароем, баъд дальше корамои давом метем. Маша кор карда истодааст. Что хочет бабушка? Отправь.
ана ҳамин хел духтарои азиз, барои ҳамин онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфус номнавис нестанд, марҳамат духтарои азиз, ба командаи ман росторӯз худоро шукр мекунам калон шуда истодааст. Ва онҳое ки аз тоҷикистон номнавис мешаванд, марҳамат бо мо ҳамкорӣ кунед, ҳама тарафа дастгирӣ мекунем. Онҳое ки кор карданӣ ҳастанд, мо дастгирӣ мекунем духтаро. Так, ассалому алайкум апаҷон. Ва алайкум салом. Так, духтаро, айни замон ман дар рӯи экран рақамҳое ки мегузорам, рақамҳои духтари командам аст. Яке аз лидерои командаи ман Шаҳноза ном дорад. Шаҳноза аз Тоҷикистон ҳастанд, командаи калони худашона доранд. Аллакай имрӯз Шаҳноза 2500 одам доранд дар командашон, яъне 2500 зан бо Шаҳноза ҳамкорӣ мекунад. Марҳамат ба ватсапи Шаҳноза нависед ё ки ба ватсапи ман нависед. Агар ҳастанд духтарое ки бовар намекунанд, мехоҳанд ки қати ман ҳам суҳбат шаванд. Марҳамат, дар рӯи экран рақаме ки мебинед, шумо нависед, рақамҳои мана медиҳанд. Дар шортсҳоям рақамҳои худи ман ҳаст, яъне дар видеоҳои каротки рақамҳои худи ман ҳаст. муроҷиат кунед, оиди кор маълумоти муфассал медиҳам. баъдан духтаро, саҳифаи инстаграми ман нав шудаги духтарои азиз, марҳамат, дар описанияи видеоҳои ман инстаграми ман ҳаст. дароед, обуна шавед, ё ки дар инстаграм ман ҳаррӯза видеоҳои ҷолиб мегузорам, ё ки шумо через поисковик метавонед Рудоба Муминҷонова нависед, уже данаҳои ман мебарояд, метавонед обуна шавед, подписатся кунед. ассалому алайкум апаҷон, рӯз ба хайр. Сумайя: ва алайкум салом хоҳари азиз, рӯз шумо ҳам ба хайр бошад. ана ҳамин хел духтарои азиз, саҳифаи инстаграми ман ба дароед, обуна шавед. ман айни ҳол инстаграм кати ютуба активна пеш бурда истодам. тикток инҷава ман нестам. Тикток, телеграм, рости гап телеграм каналам кушодагӣ ҳастам, лекин успед намекунам. фикр мекунам ки ҳамин ҳамаша якбора неву дута саҳифая ҳамин пеш барам бас аст барои ман. салому алайкум холаҷон, Сомон Баротов: ва алайкум салом ҷони хола, чӣ хел шумо? духтарои азиз, боз оиди балҳои ширкати Атоми, ҳозир ман Настя барои ман варақу ручкае мебиёрад, ман барои шумо мефаҳмонам. Насть, принеси мой блокнотик и ручку мне. ман мефаҳмонам ки бисёриҳо мегӯянд ки балҳои ширкати Атоми намесӯзад. чӣ хел намесӯзад? ҳозир ман барои шумо мефаҳмонам духтаро, осон карда мефаҳмонам. дар ҳақиқат балҳо намесӯзад. барои чӣ? барои он ки где мой новый телефон, Настя? Телефон принеси и мне дай эту блокнот и ручку. ҳозир ман маркетинг плана барои шумо нишон медиҳам. либосҳои ҳозир ҷамъ кунам, барои шумо маркетинг плана мефаҳмонам духтаро. машу бери вот это вот. инҷа дидед шамол духтаро, и поправь там мне в эту. Маш. Насте крикни, пусть она в окошко мне даст. ҳавое дидед духтаро, ҳаво беҳад боронӣ, ҳамин рӯз борон меборад. апаҷон дар бораи шампуньҳо маълумот диҳен. ина ҳозир ман маълумот медиҳам. ана ин духтаро кондитсионер, ин шампунь духтарои азиз, ана ин масла, ин маска. шампунь кати мои сара мешӯем, кондитсионер кати баъди шампунь кондитсионер истифода мебарем. дар як ҳафта 2 маротиба ана ҳамин маская истифода мебарем духтаро. баъди мӯйҳои сара шуштем, қоқ кардем, баъдан аз ана ҳамин масла равған барои мӯи сар истифода мебарем духтаро.
беҳад аз рехтани мӯй, аз перхати фоида дорад. Духтарои азиз, марҳамат харидорӣ кунед. онҳое ки заказ мекунанд, барояшон скидка ва тӯҳфа равон мекунам, ба шарте ки полностью ҳамин набора заказ кунанд. доставкашона бепул мекунам, хоҳ тоҷикистон бошад, хоҳ дигар минтақаҳои Россия бошад, доставка бепул. Юнус Рустамов: живете тучи так. Тучи, потому что погода такая хмурая сегодня, поэтому тучи такие. Ина оиди духтаро сохтани команда барои шумо маълумот медиҳам. Духтарои азиз, ана духтаро, мо мегӯем ки балҳои ширкати атомӣ намесӯзад. Бале, намесӯзад духтаро. ана инҷа мо ҳамагӣ ду линия мекушоем. як линияи тарафи рост ва тарафи чап. ана инҷа Сарвиноза регистратсия кардам. инҷа бошад Фотимая регистратсия кардам. Фотима. духтарои азиз, то он вақте ки аз ду тарафатон балҳо 300 000 намешавад, балҳои шумо намесӯзад духтаро. балҳои шахситон ку балҳои як умраанд, намесӯзанд. як умра тамоман намесӯзанд. тамоман балҳо намесӯзанд, балҳои шахситон. ана инҷа бошад то 300 000 нашавад, балҳо намесӯзад. барои бала 300 000 кардан мо фикр мекунем ки ин 300 000 рубле, манам пештар ҳамин хел мегуфтам ки ин 300 000 рубле бошад. не духтарои азиз, балҳои шахсӣ 300 000 рубле не. 300 000, ина бинед, якта хемонхем 60 000 бал дорад. ҳамин хел 300 000 ҳозир 6 ба тақсим мекунем, 50. яъне ки мо 5 то хемохем аз ин линия мефурӯшем. ман хемохем кати мегӯям ки барои фаҳмиданатон осонтар шудан. 5 то хемохем аз ин линия, 5 то хемохем аз ин линия. тамом. 5 тоги хемохем шумо фурӯхтед, шумо аллакай маош гирифтед. имрӯзҳо духтарои мо 5 тоги не, 15 тоги, 50 тоги, маша тише, 15 тоги, 50 тоги хемохем мефурӯшанд имрӯзҳо. фаҳмидеда? 5 то хемохем аз ин линия, 5 то хемохем аз ин линия, 300 000 шуд. марҳамат, шумо уже маоши 3600 рубле, 3500, ин уже аз курси Корея вобаста мегиред. маошатон 3600 мешавад. вақте ки аз ду линиятон 700 000 шуд, шумо аллакай маошатон зиёд мешавад. ана ҳамин множители 30 кати мегиред уже маошатона, зарплататона. вақте ки уже 1100, 1200, 1000 шуд, уже множители 70 болою боло шудан мегирад. фаҳмидеда духтаро? яъне ки барои шумо ҳозир аз ҳама осонаш, барои якум маротиба маошатона маҳкам кардан, шумо 5 тоги хемохем аз ду линия мефурӯшед, уже шумо маош баромадед. то ана ҳамин балотон аз ин тарафам, аз ростам, аз чапам 300 нашавад, шумо балотон намесӯзад духтаро, балои группавой намесӯзад. ана ҳамин секретоя ман нафаҳмидагӣ ҳастам духтаро. оҳиста оҳиста мефаҳме ку пештар манам медонистам ки бало намесӯзад, лекин ана ҳамин нозукиҳоша нафаҳмидам. ана ҳамин хел духтарои азиз, ба хотири ҳамин ман чӣ гуфтаниям, ширкати атомӣ ширкати беҳтарин, ширкате ки ҳамаи имкониятҳоя барои мо додагӣ аст ки то ки мо кор кунему соҳиби маошҳои баланд гардем духтарои азиз. ман Майсара, беҳтарин Майсараҷон, хоҳари азиз. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ва алайкум салом, саломат бошед. ассалому алайкум. Татар навиштагӣ.
акнун духтаро марҳамат, саволотонро тиҳед, ман ба ҳамаи саволотон ҷавоб метиҳам. Так, ҷои кор нест навиштан. Кор танҳо барои занҳо. Юнус Рустамов. Где вы? Мы в городе Медногорске, Оренбургской области. Локация наша из города Медногорска. Где эта сестра? Оренбургская область, город Медногорск. Ассаламу алейкум, апаҷон, ман амина дар бораи шампунь гирифтанӣ будам, ки фаҳмидам. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. Марҳамат, харидорӣ кунед. маҳсулотҳои атомӣ беҳтаринанд. Марҳамат, шуморо низ интизорем. Созен мардум. Так, баралгин бор. Баралгина нет у нас. Ассаламу алейкум. Пухтупазотона интизорем. Ва алейкум салом. Иншолло пухтупаз мекунам, мегузорам. салом алейк, модари беҳтарин. Ва алейкум салом, меҳринисо ба фикра. Ва алейкум салом, хоҳари азиз, саломат бошед. ана ҳамин хел духтаро, барои ҳамкорӣ ба рақамҳои рӯи экран нависед. оиди кор маълумоти пурра медиҳем. ҳозир уже шаҳрвандони тоҷикистон ҳам метавонанд дар атомӣ номнавис шаванд, ба маош бароянд. кори беҳтарин аст, духтарои азиз. камтар гулома навор мекунам, духтаро, барои шумо. хел духтарои азиз, ҳаво беҳад ҳавои боронӣ, ҳар рӯз борон. ҳамин моҳи июл, моҳи июнь ҳар рӯз боронӣ, баъд моҳи июлам боронӣ будааст, духтаро. прогноз погоде дидам, боронӣ. беҳтарин кор, бале, меҳринисо. духтаро, бисёр савол мешавад, барои дар атомӣ кор кардан мо бояд сайт кушоем, инстаграм кушоем? Не, духтаро, агар хоҳиши инстаграм кушодан, хоҳиши ютуб кушодан надошта бошед, лозим нест. мо ҳамин хел кор мекунем, тариқи таргету реклама гирифтан кор мекунем. апаҷони гуландом, ман дига намерам уҷа я пати сарварон чимчи гапо гуфта, ма намерам дига. Нафаҳмидам ин чизе навиштан я хоҳари мо. ана ҳамин хел духтарои азиз. ман апаҷони рудобара доим тамошо мекунам. ҳазор раҳмат, хоҳари азиз, саломату сарбаланд бошед. хоҳарҷон, вай ҳамин хел бо ҳама ҷанг мекунад. Не, ман хафа нестам. Ман аз ягон одам хафа намешавам, духтаро. ҳар як одам характери худаша дорад. барои ҳамин манам минус дорам дар характерам, дар рафтору кирдорам. ҳар яки мо, у каждого свои подводные камни мегӯянд, ко ҳар яки мо минус дорем. ин ҳолати нормалӣ, ин ҷои хафа шудан нест. ман ҳам аз аввал тамошо мекунам, беҳтарин одами хоксоранд. саломат бошед, духтаро. ташаккури зиёд барои бовариятон, барои қадрдониятон, барои суханҳои хубатон. ба ҳаматон хушбахтиҳои рӯи дунёро таманно дорам. ибрагим Абидов говорит: привет, привет. лайк монед, духтаро. лайка пахш кунед. 21 нафар ҳозир дар эфир ҳастанд, лекин 3 дона лайк, духтаро. апаҷони рудобаҷонам ба пеш. раҳмат, хоҳари азиз. як ҷаҳон сипос барои шумо. ана ҳамин хел, духтаро. хай ҳамин хоҳарака ба кор даъват карданиям. хоҳарҷон, биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. командаи беҳтарин дорем. ҳамаи духтарои мо, ҳамаи занҳои мо занҳои заминианд, занҳои хоксоранд. дар ҳақиқат бо занҳои ҳамин беҳтарин ман ҳамкорӣ мекунам. фахр мекунам, ки чунин командаи калон дорам. дар командамон якдигарфаҳмӣ аст.
ман мондам апаҷон. Ташаккури зиёд барои шумо. ана ҳамин хел духтаро, ана ҳамин набори абсолют шумо метавонед духтаро якдонагиам шампуне харидорӣ кунед, лекин вақте ки шумо набор мегиред в комплекси истифода мебаред, ана вай результати хуб медиҳад духтаро. худи ман ҳам мӯйҳои сарам беҳад мерехт аз ҳисоби краска, аз ҳисоби хайр дар зиндагӣ все равно стрессу камбудиҳо мешавад. Беҳад занҳо асосан ҳамин чиз ба мӯйҳои сарашон бисёр таъсир мебахшад. Медонед, стресс, ҳамин камбудиҳои зиндагӣ бисёртар барои занҳо ҳамин мӯйҳои сарашон ба таъсир мекунад, асаб ба таъсир мекунад. Ба хотири ҳамин доимо бояд мо аз пайи саломатӣ мо бошем. мара монда мардум лайка ба поча бимонен. Раҳмат духтаро. ана ҳамин хел духтарои азиз. савол бошад марҳамат духтаро. Баъдан мехоҳам оиди хемохем барои шумо маълумот диҳам. духтаро, хемохема танҳо аз коргарони ширкати Атоми харидорӣ кунед, барои он ки ҳозиро аз дигар сайтҳо харидорӣ мекунанд. Пиндодову дигар духтаро, барои пиндодову дигар сайтҳо мо ҷавоб гуфтан наметавонем. Медонед, дирӯз як духтар барои ман навишт, ман ҷавоб додам, гуфтам, лекин боз занг зада пурсидам ки апаҷон бахшиш, хемохеми шумо қиматтар, ба ҳамин хотир ман аз дигар ҷо харидорӣ кардам. Ман гуфтам аз куҷо? Аз ҳамин сайти пиндодо ба фикрам гуфтам. ман истеъмол мекунам, чӣ хел истеъмол кунам? Баъд ман гуфтам, хоҳарҷон, аз сайти пиндодо гирифтагӣ бошед, ман барои шумо ягон чӣ маслиҳат додан наметавонам, барои он ки онҷа палённый подделка. ба хотири ҳамин марҳамат духтаро, аз мо харидорӣ кунед. Мо албатта скидка кардан натавонем, ам ягон тӯҳфа барои шумо равон мекунем. все равно мелач бошадан барои одам приятне мешавад. Якта собун ёки ягон чиз, ёки гел ё крем, хулоса ягон чиз заказ мекунем, шумо ҳам маҳсулоти босифата мегиред ва ҳам тӯҳфа аз мо мегиред. апаҷон насти синфи чанд шуд? Ба ман бисёр маъқул. духтари калонитон ҳамашон беҳтарин фарзандотон. Настинка синфи 9 шуд духтаро. Худоро шукр. Вақте ки Настинкаи мо ба оила овардагӣ будем, Настинка 6 сола буд духтаро. 6 сола буд. баъдан синфи 1 рафт, уже ана худоро шукр синфи 8 хатм кард, синфи 9 шуд. баъди синфи 9 10-11 мехонад. Намедонам, мо дар нақша дорем ки 10-11 хонда баъд ба педагогический институт, донишгоҳи педагогӣ дарояд, дохил шавад. хайр мебинем зиндагӣ бо чӣ хел мешавад дальше. агар мумкин ки боз як вариант дорем, як нақшаи дигар, нақшаи баҷоӣ дорем гӯема, ки мумкин баъди 9 медколлеҷ хондан медарояд. Медколлеҷ ҳамин наздикиҳои худамова донишгоҳи педагогӣ бошад, дуртар. Ба хотири ҳамин намедонам ҳозир фикр ба мо ки куҷо дохил кунем. иншоалло донишгоҳ ба медарод, хатм мекунад, баъд худо хоҳад ягон оилаи тоҷик ба оиладор мекунем, ба шавҳар медиҳам. нақшаҳои беҳад калон дорам. худованд ба ҳамаи орзуҳо расонад, ҳамамона. аслан мувофиқи договоре ки мо мисол договор мекунем, приёмная семья, мо договор мекунем дар администратсияи шаҳр ки то 18 солагия ман нигоҳубин мекунам, лекин ман то 18 не, ман ино ҳамаша оиладор мекунам. баъд уже ман фикр мекунам ки уже вазифама ба пуррагӣ иҷро кардам. ана ҳамин хел духтаро. фарзандо ҳамаш байни якдигарашон 10 моҳӣ 11 моҳӣ фарқият доранд. Настя синфи 9 шуд, Маша синфи 7 шуд.
дертар рафтаги фарзандои ман, фарзандои русим ҳамаш дертар рафтагӣ, ба хотири он ки камтар развитияшон, развитияи ҳамин фарзандои хурдим детсад рафтагӣ набуданд. Ман худам хоҳиш кардам ки аввал 1 сол детсад раванд, ягон таассуроти нек, таассуроти хуб пайдо кунанд оиди мактаб, оиди дарс хондан дар детсад, дар боғчаи кӯдакона всё равно чӣ хел гӯям, тайёр мекунанд барои мактаб рафтан кӯдака. ҳами хел духтаро. беҳтарин модарен шумо. Раҳмат, раҳмат меҳринисо. Саломат бошед. ана ҳамин хел духтарои азиз, барои ҳамин чӣ гуфтаниам ҳаёт ҳамин хел чиз ки чӣ гуна сюрпризое барои мо пешкаш мекунад, ягон кас намедонад. Барои ҳамин ҳаракат кардан дар кор ки дар зиндагӣ як кори хуб кунем, маслиҳати хуб диҳем ба якдигар, хусусан дар ҳамин ҷодаи кор. Духтаро, бовар кунед, бо ҳамин духтарое шинос мешавед ки тамоман бегона, тамоман намешинохтед, лекин дар муддати ҳамин дар равиши кор, дар ҳамин группаҳо савол ҷавоб мекунед, уже аллакай бо ҳамдигар ҳамин хел наздик мешавед ки ҳар рӯз аз якдигар аз ҳолпурсӣ мекунед. Тамоман наздик мешавад одам, духам близки, яъне ки рӯҳан наздик мешавем бо якдигар. Барои ҳамин онҳое ки то ҳол кор намекунанд дар ягон ҷо, марҳамат биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. Агар ки кор кардан тавонистед, кор мекунед духтаро. Агар нашуд, аз уҳдаи кор набаромадед, шумо ягон кас барои ин ҷанг намекунад, ё қати шумо ягон кас баҳс намекунад ки барои чӣ ту наомадӣ, накардӣ, натавонистӣ. Не, тавонистед, кор мекунед. Ҳама вақт шанс ҳаст барои худатона санҷидан. Барои ҳамин марҳамат худатона санҷед, кор кунед. ҳамин хел духтарои азиз. хай духтаро, ҳозир ба фикрам борони сахт меборад. Так, Сафаралӣ Саид, салом апаҷон, фарзанду созанд. Ва алайкум салом, худоро шукр соз. борони сахт меборад ба фикрам. эфирамои ба охир расонем. вақти абед шудагӣ, манам ягон чӣ омода кунам. хайр духтарои азиз, онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, ба рақамҳои рӯи экран нависед барои ҳамкорӣ. ташаккури зиёд барои иштирокатон дар эфири имрӯзаи мо. саломату сарбаланд бошед. худо нигаҳбонатон.